ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2107 сар шудагӣ то Toyota Land Cruiser Prado ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестаед, то ҳозира обуна шавед и дар видео лайка бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ваз 2112 ки соли бароишаш 10004 сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6 инжектор, коробка передач механика, 4 баллони нав дорад, аккумулятораш навай, ходовоишам навай. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархаш 11000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 75000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Land Rover Sport соли бароишаш 2007 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 7 литра ки сӯзишвориш дизел, коробка передач автоматика, нархи мошин 133000 сомонӣ. пробегаш 200000 километр аст. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. итальянский мебошад, яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм Mercedes Sprinter соли бароишаш 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2.8 литра, сӯзишвориш дизел, коробка передач механика, нархи мошин 118000 сомонӣ. мошин 22 ҷойи нишаст дорад, 5 силиндра мебошад, кондисионер 100% лукам дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Hyundai Starex соли бароишаш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хоруғ. объём мотораш 2.0 литра ки сӯзишвориш дизел, коробка передач механика, нархи мошин 23000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 146000 рубл мешавад. мошина мотораш простой мебошад, ягон камбудӣ надорад гуфтасе. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум ваз 2107 соли бароишаш 2001 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар Исфара. объём мотораш 0.6 литра, сӯзишвори бензин газа, коробка передач механика, нархи мошин 9000 сомонӣ ки ба рубл бигардонем 57000 рубл мешавад. ина сабаби фурӯхтанаш пул дар кора, барои амқа мефурӯшанаш. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Nexi Daiwo соли бароишаш 1995 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. объём мотораш 1.6 литра ки сӯзишвори бензин газа, коробка передач механика, нархи мошин 11500 сомонӣ ки ба рубл бигардонем 73000 рубл мешавад. ранги мошин сархас, кӯзаш сидан мебошад. мошин техосмотр надорад, аккумуляторам надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум ваз 2109 соли бароишаш 1987 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар
8. объем моторш 1 литр. сӯзишворӣ бензин, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 10,000 сомония ки ба рубл бигардонем 63000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 8. Opel Caravan Prasoy соли барои 6993 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кабодиён. объем мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин, коробка передач механика. нархи мошин 25500 сомония ба рубл бигардонем 162000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия. мошин алишия маса ба Opel Sedan. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 9. Toyota Corolla соли барои 2010 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин, газай, коробка передач автоматика. нархи мошин 33000 сомония ба рубл бигардонем 210000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш Sedan мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад, боз арзон ҳам мешавад, камтарак дарунаш кор дорад. балонош нав кардага, мотораш 100%. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 10. Daewoo Lacetti соли барои 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин, газай, коробка передач механика. нархи мошин 31000 сомония ба рубл бигардонем 198000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия, кузаш Sedan мебошад. мошин гази евро 4 дорад, 8 моҳи дигар документош сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Toyota Land Cruiser Prado соли барои 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 4.0 литр. сӯзишвориш бензин, коробка передач автоматика. нархи мошин 200000 сомония. мошин срочно фурӯхта мешавад, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад, раднои краскаш мебошад. ай вагонай, агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. як бародар бисёр хоҳиш кардагӣ буд ки бочка сёнкака марҳамат бошка 12 тоннаи дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 9500 сомония ба рубл бигардонем 60000 рубл мешавад. бочка 12 тоннага 3 донаш мондагӣ тозаакай об гирифта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Opel Hatchback соли барои 6992 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 1.4 литр. сӯзишвориш бензин, газай, коробка передач механика. нархи мошин 17000 сомония ба рубл бигардонем 108000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 14. газ 52 дар Истарошан қарор дорад. нархаш 10000 сомония ба рубл бигардонем 63000 рубл мешавад. мошин заводид мешавад, мотораш дизел. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. Opel Vectra Prasoy соли барои 6992 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри дар Абдураҳмони Ҷомӣ. объем мотораш 1.6 литр мебошад. сӯзишвориш бензин, газай, коробка передачиш
مکانیک نرخ ماشین 10500 سومونی، بر روبل بگردونیم 67000 روبل می شود. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. 16. کاماز در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در جبار رسولو. نرخش 80000 سومونی است. کاماز همه جاش کار میکند. اگر خریدار انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. و با کانال ما ابونه شدن رو فراموش نسازید. ای در ویدیو لایک رو فراموش نکنید. ایما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی که شما بسیارتر انتظارشان هستید. 17. نیسان ماکسیما سالی برایش 1996 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر خوجاند. ابیا موتورش 2 لیتر است. سوزشواری بنزین است. کارابکا پرداچ اتومات که نرخ ماشین 12000 سومونی است. بر روبل بگردونه 76000 روبل می شود. رنگ ماشین سربیریس یک کوزش سیدان می باشد. ماشین سراش نفروخته می شود. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. دوستان عزیز ویدیو نواری ما با آخر می رسد. در همینجا خیر تا ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشید.